ҳадисе ки дирӯз ба шумо хондам ба мавзӯи лексияи дирӯза дахл дорад. оид ба санҷиш. Як зане буд ва тасвир карда шудааст, ки ӯ як зани африқоӣ буд ва ӯ саҳоба буд ва ҳангоме ки бо паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам вомехӯрад ва мепурсад: о паёнбар, салому дуруд бар ӯ. ман дарде дорам, ки хело шиддатнок аст ва ҳангоми авҷ гирифтан аз ҳуш меравам ва баданам ба ларза меояд. ва ман мехостам бароям дуо бикунӣ, чунки дар вақти бемориам худро идора карда наметавонам ва якчанд қисми баданам метобад. Якчанд қисми баданам метобад бидуни хоҳиши худам. ва паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: агар бихоҳӣ, метавонӣ сабру таҳаммул кунӣ ва дар ивазаш аз Аллоҳ ҷаннатро интизор бош. ва агар бихоҳӣ, ман бароят дуо мекунам ва ту шифо меёбӣ. бубинед, ин як интихоби оддӣ нест. вақте шахсе мегӯяд бароят дуо мекунам ва ту шифо меёбӣ, ё ин ки ин бемориро сабр кун ва дар ивазаш Аллоҳ дар биҳишт ба ту ҷое медиҳад. чизи дигаре не, биҳишт. ба фикри шумо ин зан чиро интихоб кард? ба фикри ман, мову шумо биёед росташро гӯем. мову шумо мегуфтем, ки бароям дуо бикун, то ин ки шифо ёбам, то ин ки дардҳо тамом шавад, то ин ки мушкилҳо ба охир расад. ӯ хело зани доно буд. ӯ гуфт: о паёнбар, ман биҳиштро интихоб мекунам. аллоҳ акбар. ман биҳиштро интихоб мекунам, аммо Аллоҳро хоҳиш бикун, то ки ҳангоми бемориам баданам луч нашавад, ин ҳолат рух надиҳад. ӯро як чиз ташвиш медод, ки дар вақти авҷи беморӣ якчанд қисми баданаш луч мешавад, набояд луч шавад. лекин имрӯзҳо бубинед, ки мо мардуми одамони оқилу солим ҳар шабу рӯз бе ягон дарду беморӣ ҷойҳое ки бояд пӯшида бошанд, лекин мо он ҷойҳоро кушода ба дигарон нишон медиҳем ва боз мегӯем, ки ба захмҳо намак мепошем. о Аллоҳ, моро ҳимоя бикун. ба ин намуна нигаред ва боз мо мехоҳем, ки ҳеҷ мушкилие набошад, мехоҳем, ки ҳеҷ ҳолати баде рух надиҳад. чӣ хел? сифатҳои исломии худро мо аз даст додем. ба ин зан нигаред, чӣ хел мусалмон зан буд. имони ӯ чунон мустаҳкам буд, ки ӯ ба ҳамаи дардҳояш нигоҳ накарда, биёед таҳлил мекунем. ӯ фикр кард, ки ин дардҳо ҳамагӣ якчанд соли дигар давом мекунанд, то он даме, ки ман мемирам. мо ҳамаамон мемирем ва ҳатто агар ҳеҷ бемор ҳам набошем, мо мемирем вақту соатамон ки расад. ва ҳатто агар бемор ҳам шавем, ин беморӣ чанд маротиба авҷ мегирад? 100 маротиба, 200 маротиба, шояд 300 маротиб, то он даме, ки мемирӣ. агар касе бигӯяд беморият 300 маротиба авҷ мегирад ва дар ивазаш ба биҳишт меравӣ, ба фикри ман ин беҳтарин додугирифт аст. аллоҳ бузург аст, ӯ ана ҳамин тавр фикр кард. бубинед, аввал ин ки мо имрӯзҳо хурдтарин мушкилиро таҳаммул карда наметавонем. дуюм ин ки бо ҳамаи бардамию солимиямон дар ташвиши бадани лучамон нестем. о Аллоҳ, мадад бикун, то мо дар ин бора фикр кунем. ва умедворам, ки новобаста аз ин суханҳои ман мо ҳамаи мусалмононро ҳурмат мекунем, новобаста аз он ки чӣ гуна либос мепӯшанд. онҳо ҳам мусалмонанд, амалҳои онҳо метавонанд аз мо дида беҳтар бошанд. шояд ки онҳо пеш аз мо шумо дохили ҷаннат шаванд. шояд ки онҳоро Аллоҳ бо кадом сабабе дӯст медорад. он чизе ки ман мехоҳам, ин илҳом бахшидан ба касоне ки то ҳол дуруст либос намепӯшанд ва гуфтаниам, ки хубтар нигаред, барои беҳтар шудан ниёз доред ва ҳамаи мо ба беҳтар шудан ниёз дорем. медонед, феълу кирдори инсон чунин аст, ки ҳеҷ кас гуфта наметавонад, ки амалҳои ӯ дар сатҳи баланд қарор доранд. ҳамаи мо новобаста аз он ки хислатҳоямон то чӣ гуна аст, барои беҳтар шудан ҳоло ҳам ниёз дорем. ва ҳар касе ки ба фикраш аз будааш беҳтар шуда наметавонад, ӯ хатогии бузург мекунад.